Ами китоб, ами масъала, ами суми китоб дар ҳар даҳ мактаб суми китоб 10 сомӣ биёрен, ами чӣ биёрен. Ами хеле аввали ам хондагион дар мактаб фақат суми китоб гуфтагиам. Суми китоб ами шаш ҳафт китобиш, ами панҷ шашташ, ами ҳафташ 50, 60 зиёд мешавад. Мо нафаҳмем, мо хондани он вақт баъди суми ки мактаб будаем, имрӯз суми китоб гуфтан чанд 10 сомӣ, 5 сомӣ суми китоб як. Муаллиморам пурсиданд сум ки барои сум муаллиморам? Бале, ҳамо гуфтан ки ойликшон гуфтан, муаллиморам мегардонем, мебарем чанд қариба сумшон, ойликошон 28 сомонишон гуфтан, мебарем ойликошон. Акмора гуфтан сум биёрем, мо додем. Уҷу мактаб 1,5 ҳазор сомон бояд биспорад дар маориф. Ай куҷо фаҳмидӣ ти гапора? Ҳамин омадан дар он директор ҳамҷа эълон кард, ки гуфтан ки ҳамҷа инҷо зан масалан чиз дода, ки ҳам мактабу дар сумгам маориф қарздошт, як китобхонаш амра сумша. Аввали сол то охири сола чанд сум супордагӣ? Аввал вақти гуфта мумкин як 100 сум зиёд супорда будем суми китоб. Фақат ҳар рӯз суми китоб, суми китоб. Ман нафаҳмидам, хондани меояд, дигар чӣ кунӣ меояд, нафаҳмидем. Фақат суми китоб, суми китоб, фақат суми, дигар чизаш дигар нафаҳмидем.